Бародари ман, бо шумо доктор Бероз ва бобои Қанд дар меҳмонии акаи Қудратулло, ҳардушо Қудратулло, дар меҳмонии акаи Қудратулло, дар меҳмонии акаи Шамс қарор дорем. Насиб бошад, муддати 2 рӯз мешавад, ки акаи Боби Қанд дар меҳмонии мо. Бародарон, ҳамавақт дар видеое ки диде, акаи Боби Қанда ҳурмат кунед, эҳтиром кунед. Мардаки хубае, эҳтиром кардан хуб як аст. Сухани нек. Сухани нек. Ва ба Худо қасам, ҳам 2 рӯзи қатима мо фақат хандидам, лекин ҳам бас кардам. Бас. Бас равандагия. Ва 14 шумо як. Нигаҳбон бошед, шеро зиндаву сарбаланд бошед. Кардаме ки агар дар Ютуб мепартод. Бача бе гапоя шу гап зад. Тугрия, тугрия, тугрия. Кардаме ки гапо беземаяку хатнасуруш мекунем. Зинда бошед. Ӯ касое ки бобора ҳурмат иззат мекунанд, ва ё мара не, ва ё бобои худшона иззат ҳурмат мекунанд, ва ё падарои худшона иззат ҳурмат мекунанд, ва ё ки меҳру муҳаббат нисбати калоно доранд. Фаҳмидӣ? Ма ай ҳамун мардуми, ҳамун бачаҳои шермардое ки мисол ҳурмат иззат мекунанд калоноро, ва ёро ман ҳамаша нағз мебинам. Биё ки ҳурматам кини, нағзу мебинам, ҳурматам накини, нағзу мебинам. Ҳама масои қанди манем. Бовар кун, фақат ҳамин бояд ягон падар, ягон калон, ягон мусафир ҳеҷ вақт хурдовара гапи ганда гап намезанад, ҳеҷ вақт хурдовара барои бад роиш намекунад калон мардум. Ҳамин вақте ки мусафир шуди ку, ҳама ба тура ягам, инам ҳамаша дигар ҳамаш ранги фарзандо, ранги наберадо, ҳама меорам, ҳама меорам, ма дӯст медорам. Гиҷоеда мебинанд мара ку, мебинанд ки меян, салом мекунанд, механданд. Ӯ одаме ки мара баъд мебинад, ки мега: «Бобо бумр бираку, охир мурдан намедонам кай мемирам, ман намедонам». Я наворда дури гул дур омадам, хобам дури гул, охи чӣ хай, охи зиндаи намешавад мара гул кунам, ман буромадам ай дури гул. Охи барои ҳамин чуни хеле мегӯяд, охи ҳурмат иззат калоноро дидем, калоноро дидем. Бобо гӯяд, дуо мекунем, ягон мекомами қариши сиёҳ намебинам, бовар намекунам. И кайма пир шидам, намедонам. Ҳамин оиларо мебинам, вақти мурдан омада, ман хабар нашидам. Умарам ҷавониро дидам, марам гӯштингир будам, спортсмен будам. Охи марам охи ҷавон будам, не ки калоноро ҳурмат мекардам. Бовар, калоноро ман ҳурмат мекардам. Шумо хел ки мисфед шидам, ки ҳама ҳурмат мекунем, чӣ мекунем, ҳақорат мекунем. Шумо чӣ яке мусфед мегӯянд: дар нафаси пир набез, дар дами тир набез, дами тир набез, нафаси пир набез. Яке қар мега, яке ягон гап, дуа мо чӣ кунем? Дуо метем, фақат, фақат дуо метем барои рӯ, барои ҳозир, барои ҳамин бародарони қанднаботун. Пеши ҳамин бародарон омадем, фақат суҳбат, фақат хандидан, фақат қиссаҳое. Мо комментариёро мехонам, комментариё бо буланд буланд мехонам ё бо механдам, механдам, мегӯм: «Чӣ шуд?» Бо гап мезанам, гап мезанам, гап мезанам, як хелиш ба меяд, мега: «Э бобо, ман нав фаҳмидам». Бо гапо хуб мега. Хай, аки интернет ҳамия, ҳамата дӯст медорам, ҳамата нағз мебинам. Канали ти чия? Канали Ибни Сино, доктор Беҳрӯз. Доктор Беҳрӯз, канали Ибни Сино будроем. Мегӯем, мо гапои тура гӯш мекунем, гапои тура ҳурмат мекунем, гапои тура мекунем. Будроем, хай, подписчикои ҳамин чиза зиёд кунем, подписаться кунем, подписаться кунем, лайк бимонем, комментар бинависем. Доктор Беҳрӯз. Я ҳамбас кунем. Я ҳамбас. Я ҳамбас ютуба буро. Диде, бачаҳо хеле хирсак. Бале, дӯстони азиз, ман рост гап, ҳамавақт пеши ҳамин бародаро меоем. Бобои Қанд даъват кардем, биё хатимо, иншоалло. Ҳамавақт мо тоҷикем, мо мусулмонем, алҳамдулиллоҳ, бояд ки ба якдигар дӯстӣ бошем, дӯст бошем, ба якдигар бояд рафтуомад дошта бошем. Ин бародаро, ба Худо қасам, дилгушои Тоҷикистон не ки дӯстигарӣ дорем, ростигар дӯстигарӣ кунӣ, рафтуомад кунӣ. Мо всё равно одам мемиранда ҳастем, мемирем, як мемирем, мемирем. Барои ҳама гапҳои ганда дар кор неста, якдигарро ҳурмат кунед. Тимури ана бобои Қанд, мисол, аҳволи падаронмон, падаронмон калоне. Барои ҳама, дӯстони азиз, гапҳои ганда назанед, хубтар мешавад. Ин акдам як видеои хотиравие ки масалан дар Ютуб мемонад. Мо ҳамин видеоро ба он хотир сабт кардем, на барои хайр, на барои. Агар подписаться кардани бошед, подписаться кунед, накарда набошед, всё равно канали Мекардагиш мекунад. Хай, аки инҷа хеле доктор. Ҳамин яъне ки мисол подписаться мегем, ман мегем мусфеде. Е мусфед бумбуре, е бумбур мегу лайк бумон, е бумбур мегу подписаться, е бумбур хайр мегу. Мегем мусфед хеле ту хеле нагу. Ҳамин хеле ту ҷавони, ту ёши, оли як то мегӯши свет нашида. Окей, гуфта свет нашида. Гӯш кун, хай ҳамин ту бугам ҷавонро ками лайк чӣ маъни дорад, подписаться чӣ маъни дорад? Аслан ман лайкро мефаҳмам чи лайк монда видео рекомендация мета ба як дӯсти тира, ба ягон рафиқи тира, мисол ба ягон каса ҳамчунин нишон мета ки мара тамошо кун. Подписаться масалан ҳам видео шуда мерава ки дӯсти биро тамошо кун, ин маънира дорад. Ҳозир монетизатсия ютуб тон кор намекунад, барои ҳамин шумо инро дуруст фаҳмед ва гапо қабе назанед. Лучше всего вақте мусулмон ҳамин гапи хуб дораву забони ширин дорад, всё, барои ҳамин. Доктор, доктор, чӣ ба тира докторот мегӯям? Барои он ки ман на самом деле доктор мегӯям. Ман гап надорам ба худо. Ман шифо ёфтам, ман Ман шифо ёфтам. Биёр ба учка наметонистам, аз ҷогам 3 сутка намехестам. Диди охе? Хеле Ман Тавба. Саломат бошед. Хай, ки ҳамеша дар сиҳати хонавод бошед. Мо кӯшиш мекунем, ки якдигарро дастгирӣ кунем, кӯмак кунем ва ҳар як видеое ки мекунем, гуфтем, ки хотиравӣ мемонад. Мо бисёрона як рӯз, як рӯз пир мешем, видеомонро тамошо мекунем ва аз видеои худмон ҳаловат мебарем. Ҳамеша дар сиҳати хонавод бошед, Худо нигаҳбон бошад. Худо нигаҳбон бошед. Аллоҳ зинда бод, саломат бошед.